салом дӯстон, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии Рухшона Каримова, ки бо номи Софӣ машҳур аст, пешкаши шумо мегардонам. оё шумо медонед ки шавҳари якумаш ба Софӣ хиёнат кардааст? сабаби пеш аз тӯи ҳомиладор будани Софӣ дар чист? мехоҳед ҳақиқатро фаҳмидан? пас то охир тамошо кунед. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. пас аз тамошои видео фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед ки навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи машҳур, актриса ва ё актёрро пешкаши шумо гардонам. рухшона Каримова, модел ва актрисаи шинохтаи тоҷик, соли 1996 ба дунё омада дар шаҳри Душанбе ба воя расидааст. рухшона фарзанди хурдии хона аст. як ака ва як апаи дигар дорад. модараш хонашин, падараш бошад ба Русия рафта меояд. бобои рухшона ва умуман волидайнаш аз ноҳияи Рашт ҳастанд. бисёриҳо ноҳияи Раштро бо номи Ғарб мешиносанд. пас маълум мешавад ки Софӣ аз ноҳияи Рашт аст, лек дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунанд. Софӣ мактаби миёнаи рақами 49 ноҳияи Фирдавсиро хатм кардааст. баъд аз хатми мактаби миёна, падару модараш соли 2015 ӯро ба шавҳар доданд. Софӣ бо шавҳараш 1 сол зиндагӣ кардааст ва аз сабаби хиёнати шавҳараш соли 2016 зиндагии онҳо ба поён расид, яъне аз шавҳараш ҷудо шуд. машҳур шудани Софӣ ногаҳонӣ буд. як рӯзе дугонааш аксҳои ӯро дар Инстаграм паҳн мекунад. баъд аз паҳн кардани аксҳояш ӯро аз ҳар тараф барои ҳамкорӣ даъват карданд ва аз соли 2017 модел шуда кор мекунад. ба гузашти вақт Софӣ бо писаре бо номи Умед шинос мешавад ва шиносоии онҳо хело ҳам зиёд давом мекунад ва моҳи сентябри соли 2020 тӯи арӯсии онҳо барпо шуд. Софӣ пеш аз тӯй аллакай ҳомиладор буд. худи Софӣ мегӯяд ки мо чанд моҳ пеш аз тӯй никоҳ карда будем ва аз сабаби карантин тӯй кардан натавонистем. тӯи онҳо бо як хурсандӣ барпо шуд ва пас аз 6 моҳи тӯй Софӣ писарчае таваллуд кард ва номашро Муҳаммадалӣ гузоштанд. ногуфта намонам ки Софӣ донишҷӯй аст ва дар курси сеюм таҳсил карда истодааст. ихтисосаш бошад банкир аст ва боз хонаи шахсии худашро дорад ва айни ҳол дар хонаи хусуру хуштомадаш зиндагӣ карда истодааст. Софӣ дар YouTube канали шахсӣ надорад ва дар Инстаграмаш бошад 163 000 обуначӣ дорад. дӯстони азиз, инак навори мо ҳам ба анҷом расид. боварӣ дорам як каме ҳам бошад маълумоте ба шумо пешкаш кардам. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед.